дар воқеъ раёсати тандурустии вилояти Суғ барои сеҳат ва саломат нигоҳ доштани ҷароҳатбардоштагон ситоти махсусеро ташкил намуд. Ин ситот барои ёрии аввалин тиббӣ расонидан барои ҷабрдидагон кӯмаки аввалини худро расонид. хушбахтона ин кор ҳам сари вақтӣ ҷараён гирифт. Аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд гузарондани амалиёти ҷарроҳӣ ва малҳамбандӣ ба таври ройгон ба роҳ монда шуд. мушоҳидаҳо нишон дод ки духтурон ва ҳамшираҳои тиб ҳангоми набард дар марз фаъолона иштирок доштанд, аммо дар соҳаи тандурустӣ соли равон шумораи фавти модару тифл бештар гардид. Барои мисол, як зан аз ноҳияи Зафаробод баъди таваллуди фарзанди сеюмаш 4 маротиба ҷарроҳӣ шуд, аммо духтурон натавонистанд ӯро аз марг наҷот диҳанд. زنت اپراتsia نکند چشمش کور میشد خل میشد و خل میشد. баҳонаи тариқи амалиёти қайсарӣ тавлид кунондани як зани 33 сола аз ноҳияи Зафаробод ин паст будани узви биниши ӯ будааст. бошандаи ин ноҳия Хурсанд Иброҳимова баъди омадани дард кӯдаки чорумашро духтурон тариқи амалиёти қайсарӣ таваллуд кунонданд, аммо ҷарроҳӣ чандон хуб анҷом наёфт ва сабаби ҷарроҳиҳои дигар гардид. модараш мегӯяд ки вай бо пои худ ба беморхона омад, аммо 71 рӯз мешавад ки ҳанӯз дар шӯъбаи эҳё қарор дорад با پا نمیخیزد. سیوم من اپراتsia نکردم و پروستا کشادم. دو بار دیگه با ایجا شد. دو بار دیگه ایجا شد. ما уже 2 ماه و 10 روز در ایجا 5000 یاردم کردگی است. духтараки 33 сола баъди буриши қайсарӣ таваллуд кардан 3 маротибаи дигар ҷарроҳӣ шуд. ҷарроҳии охиронро дар беморхонаи клиникавии вилояти Суғд гузаронданд. духтурон сабаби пайваста ҷарроҳӣ шудани ӯро ба бемориҳои ҳамрай вобаста менамоянд. ҳолати бемор вазмин мемонад. сабаби вазмин будани ҳолати бемор ин бемориҳои ҳамрав мебошанд. табобат идома дорад, зеро саломатии зани 33 сола зери таваҷҷӯҳи роҳбарияти раёсати тандурустии вилоят қарор гирифтааст. аз тарафи раёсати тандурустӣ якчанд маротиба консилиум бо ҷалби ҳамаи мутахассисои баландихтисоси соҳаи тандурустии вилоят, аз он ҷумла мо бо алоқа дар пажӯҳишгоҳи шаҳри Душанбе ва сарҷарроҳи вазорати тандурустӣ, сарреаниматолог, мо ҳамаки алоқа монда ба тариқи телемедисина бемора чӣ ки якчанд маротиба ҷарроҳӣ наҷот дода ҳозир бемор табобат дорад. охирин ҳарфишон ҳамин гапшон нимкола буд, пурра набуд. фақат ҳамиша мефаҳмидам мардакҷонам очаҷон мегуфт, бачаима даст назан, бачаима ғам надӣ. ҳама хай тамом. ин охирин сухани Хурсанд Иброҳимова аст ки пеш аз маргаш ба шавҳараш гуфт то кӯдаконашро озор надиҳад. Хурсанд Иброҳимова бошандаи ноҳияи Зафарободи вилояти Суғд баъди ҷарроҳии 4 рӯмаш дар шӯъбаи эҳёи беморхонаи клиникавии вилояти Суғд аз олам гузашт. ӯру шавҳараш бо 4 кӯдакони ноболиғ ки ҳамаш писар аст ба хок супориданд. дина дафн кардем рӯзи ҷумъа соати 10 омада дафн кардем. кӯдако чӣ мегӯянд? кӯдаки калоним тақрибан ҳамин рӯзе ки фаҳмидааст на хоб дорад, на ҳичи мехӯрад. дина шаб дар бағали ман буд, ҳамин меҷумад ин тараф, ҳамин қавушиша парайшон мекунад, бо мегӯяд очама чӣ ба гӯр, очама куҷо мебарад, очама чо мекунад, чӣ ба лабу дани очам кабуд шудааст. яхел то саҳар рӯз шуд ку гӯдак хоб нарафт. дина бо ому дута гӯдаки майдем аз куҷои фаҳмида ва ё 5 сола. падарҷон мегӯяд очама чӣ ба рафта гӯр кардид. инҷо манзили охирони Хурсанди 34 сола аст. ӯро дар ҳамин қабристон ки дар ноҳияи Зафаробод ҷойгир мебошад ба хок супориданд. агарчи беш аз 70 рӯз дар шӯъбаи эҳё буд, кӯдаконаш аз ҳолаш бохабар мешуданд, аммо набудани модарро дар хонаи холӣ ҳанӯз таҳаммул накарданд. бебаҳона гирья мекунанду модарашонро суроғ менамоянд. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим.
این همون کودکچه‌ای می باشد که همگی یک مراتبه روی مادر را دید و خلاص. مهران نام نهادند، اما شیر مادر نچشید. مهران را دوستی عائله ابراهیموف در همان منطقه نگاه و بینی میکنند. امروز باشد به حوله مادرش آمد، اما به جای مادر او را بیبیش پیشواز گرفته قبول کرد. سرودی الله خواند. الله مادر دختر گم کرده به نبیره‌اش جانسوز است. بچه دخترتا بچه موچه کی زخم زور شهیدتا اوی سوختم دکتران بیمارخانه مرکزی ناحیه ظفرآباد میگن که بارها به خرسند تاکید کرده بودند که حامله دار نشود، زیرا ترکیب گموگلوبین خونش پست بوده حامله داری برای سلامتی وی خطر ایجاد میکند. نوبسته از این زنی 34 ساله حامله دار شد. برای زنده ماندن او نه تنها دکتران بیمارخانه مرکزی ناحیه ظفرآباد، همچنین طبیبان بیمارخانه کلینیکوی ولایت سوخت کوشش کردند، اما نتیجه نداد. خرسند بعد 73 روزی تولد طریق برش قیصری در بیمارخانه فوتید.